ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر. ассалому алайкум тамошобинони азиз. имрӯз мехоҳам боз як канали кулинарияи мегем ки чанд солара барои шумо шинос кунам. ин апаҷони мо 4 сол шид канали кулинария доранд. ман видеошона даромадам тамошо кардам. қариб 400та рецептҳои гуногун доранд. ҳатто як хел рецептҳошон 4 миллион 5 миллион просмотр гирифтагиай. азбаски апай мо намедонам чӣ мушкилие биромадагиай ки камтар партофтагиан канала видео кадаги нестанд. просмотрашон камтар бигем ки подписчикошон гумшон кадагиан. а так 80 000 подписчик доранд. бисёр хоҳиш карданд ки чанд қашид бигем ки видео накарда будам. ако видеокунира сар кардам. агар подписчикои шумо мақсад хоҳиш дошта бошанд марҳамат биёянд дар канали мо подписатсия кунанд, тамошо кунанд. беҳтарин пухтупазҳоро дар канал шумо дида метавонед. аҷоибот ман дидам, бовар кунед. рецепти вообще қиндай каналои рецептиро хоҳиш мекунам дастгирӣ кунед. аз он ҷумла анамин апаҷони мора номи каналшон вкус востока наистагиай. дар якум комментария ссилкаша закрепид мекунам. ҳатман даромада подписатсия кунед. аз номи канали мо салом расонед. ҳазор раҳмати аллоҳ пешакӣ ба ҳамаи шумо. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. субҳи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. дамоз соат 6 саҳарай. шабонарӯз хостам ки ҳамаро уту кунам, тайёр кунам. камтарак эфир кардаги будам, бисёр хаста шудаги будам. рӯзи гузаштааш бигем мавлуди бачаҷон буд, лекин ягон мавлуд мо накардем. ҳами як торти сайдастакӣ бигем кардам. аз рӯзи ҳаррӯза бигем кори ҳаррӯза буд. даже кори зиёдӣ буд. бигем мардак дар хона буд, кор доштем. барои ҳамиқа ягон ҷашн мо нагирифтем ва мо ҷашнам намегирем мавлуда. просто дар доираи оила ягон хӯроки дӯст медоштаам фарзанда мепазем, оилавӣ мешинем. дар иҷа бигем ҳами 5та кирта дора муҳаммад. ями 5 рӯза либосша тайёр мекунам. тозаҳош дамо ва шилка буданд. дигарош ҳамаша шуштагӣ будам. имрӯз хостам ҳамаша як бора дарзмол кунам, бигем утюг кунам. тайёрак бо хубай. ҳар рӯз утюг гирён намекунам. хонаи мо чӯбинай, метарсам як ҳамхе утюг ма меброрам. ҳамаи либосоро утюг мекунам. бо утюга бурда бигем дар даруни кадом шкафи дига бурда ба ҷо мекунам. бисёр эҳтиёт мекунам кӯдакҳоро, хонаҳоро, барое ки чӣ халай хонаи чӯбин тез ягон бало ба сар мо набиёяд. гуфта дар ин хона ки инамихе имрӯз ба ховии кӯдако асоби нами Фотима хов боша. баъд ба ами утюгу ба ам хеле ягон берунда корои қин дошта бошам, фақат дар ховиш мебурам. хел танҳо намемонам рафта соатҳош набиём. баъд барои дар эфир тамошобинони азиз бисёр суханҳои беҳтарин нависен. ҳамаи комментарияҳотонро хондум ва шахсоне буданд ки гуфтанд числаи 10 мо мавлуд дорем, моро муборакбодӣ кунед фарзандомон. кадомед ки мавлуд дорен, на танҳо числаи 10, 9, 11, кадомед ки мавлуд дорен, худовандо ҳамеша хушбахттарини ин дунё охиратон бигардона ва пеш аз ҳама саломатӣ, умри дароз, умри пурфайзу бобарокат. фарзандотонро аввало хизматгори дар роҳи ислом ва хизматгори падару модар бигардонад. мо ку дар ҳаққи шумо ҳамеша иншоалло дуогӯ ҳастем. шумо низ дар ҳаққи мо бо дуо бошед. иншоаллоҳи ҷаббор дар давоми видео тамошобинони азиз навори числаи 9 мемонам ки мо чӣ кор кардем. бисёр савол додем ки хатяби мардактон буданд, дадаш омад дар рӯзи мавлудаш. бале ҳамиҷа буданд. аз рӯзи ҳамун новосибирске ки моро оварда буданд, қатимон буданд.
ду рӯз дар ҳамиҷа будам бигем бе ташвиш, кати кӯдако бозӣ кардам бигем, лекин ягон ҷо нарафтем. Ма гуфтам кӯдакоро ягон ҷо лижа барем, ки беҳад барфи бисёр борид, лижаҳоам ба фикр маҳкам шиданд. Дигар аз паси барфтозакунӣ бо гӯспандомон таваллуд карданд, аз паси гӯспандо, аз паси корбори хона, корҳои ҳаррӯза дар ин рӯзҳои калта ҳеҷ чиро бигем успед намекунӣ, ис медавӣ, ус медавӣ. Ба ҳамин холаси гап, ки бегаҳ мешавам. Марҳамат тамошо кунед. Умедвор ҳастам, ки влоги имрӯза барои шумо писанд меояд. ҳатман фикру ақидаҳои худро дар комментария оиди наворҳои мо бинависен. Пешакӣ ба ҳамаи шумо раҳмат. Ба шумо тамошои хубро таманно дорам. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Мода ҳамқа барф бурдисте, ҳама ҷо пури барф шуда. имрӯз числа 9 январ, рӯзи мавлуди Мустафоҷон. Касоне ки рӯзи гузашта барои дар ҳаққи бачаи ман дуо кардану табрикш кардан, ҳазор раҳмати Аллоҳ ба ҳамаи шумо ва ба ҳама подписчикони худам миннатдории ман мерасонам, ки даромада каналҳое ки ман реклама кардагӣ будам дар каналам даромада дастгирӣ кардан, подписатсия кардан, ҳатто навистан, ки мо даромада подписатсия кардем. Ҳамаи шуморо ман дидим, хондум. Ҳазор раҳмати Аллоҳ, худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. бисёр ҳам миннатдорам аз ҳамаи подписчикҳо. Ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. шумо беҳтарин подписчикои ман ҳастен, ки видео мепартом, сразу комментария, лайкотона мемонен ва менависен. ин беҳад маро хушҳол мекунад. рӯзи мо сар шид тамошобинони азиз. ин ҳамин барфаки сафсафеди хушрӯак. ҳаво гарма. аввал гӯспандо дар об тим, гуфтум 4 сатил об пур кардагим. ҳозир инаҷора барфоша аввал тоза кунем, баъд насиб иншааллоҳ гӯспандора ҳуй карда ҳозир мардакам меброя, якҷоя каҳ мекунем. тамошобинони азиз, иҷа инами миксери навда ки якта торт мекунам. дар иҷа бигем ки 6 дона тухма ма шикастам, якташ 2 зарди бировард, 7 зарди шида, 5 сафедӣ. шакар ма чихе ки аҳамият надодам, бисёри баъд андохтум, 1 стакан андохтум ба ҷои 6 қошиқи калон андохта. хай ба хайрай. ана иҷа дига ман зардию сафедиро ҷудо намекунам, азбаски помощник дорум. дар ин миксер хубтараш ҳамаи ҳамин ингредиентора, ҳамин тухм, шакар, ҳамаро якҷоя дозӣ беҳад хушрӯ мезанад. скоростшам беҳад нағзай, сист нест. гуфтум ки ҳоли айвай қимато зурай, айма безебай. гуфтум ки не, ягон фарқият ба фикри ман надорад. инами худаш кор кардистай, ҳамаро худаш зад дар муҳлати кӯтоҳакак. бинед чихе сафеди аҷоибот фасон кард. ира бинен айни шоколода ғавсай. қати зарди бо зарди сафед мешавад. дар даруни сафедӣ нигоҳ кунед ғавсиша, ҳатто кремонӣ мешавад. нигоҳ кунед чихел ғавсака ки хушрӯй омадагиай, сап сафед шидагиай, намегиай ҳами зарди дорад. аҷоибот зад неким. тамошобино бисквит ма пухта гирифтам, беҳад дами хушрӯ кардагиай. чихеле ки дар ҳамин видео маълумай, реально ҳамихе хушрӯ омадагиай. ай мулоимишам ҳамихе дар гармиш ай даруни форма гирифтам. болоиш ку камтар шикастак, хрустяши омадай болош, лекин фасонак омад. то коржик хунук шидана тамошобино, камтар хамир кардагӣ будам. ай сари хамирам
барои Мустафора камтар питса, мини питса кардам. Ӯ карад гуфтен ғавз кадагӣ не маъқоқи бача нағз намебинем, анеме чӣ хеле ки худам мекунам, инам халиша хушрӯ дӯст медорам. Мулоима ки ба мазза барои кӯдакода сахтӣ накуна, хрустяшӣ намекунам кӯдакода. тамошобинони азиз, иҷама торта кремкунида сар кардам. Крем ҳамун креми Белария кати як қошуқ шакар хушрӯ када ба миксер сахта как бигем дар градуси баландаш задамаш. Баъдан дута сметанаи 15% андохтаму як ним пиёла бигем зугушони молокои сафед андохтам. Ҳамаша як ҷоя кардам. Инам хеле креми ғавз ки хушрӯ омад. Коржикора ба даст биридам. Гуфтан ягон хеле коржик бира гирен. Гирифтаним дар ниятам ҳаст, лекин коржик бира ки ба дилам наёфтам ҳоли. Ана ихе дар паставкае ки барои торта крем кардан, гулмондан гирифта будам. Аҷоибот удобни хушрӯ. Пеш чӣ ба пеш нагирифтам, ман ҳамин чиза гуфтан худма назорат када торта кардам. Аҷоибот буда, беҳад осонаки хушрӯ. Хай бо марҳамат тамошо кунед. бо баҳотиен ки торти мо чӣ хел омад. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه باليتامى دفا. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا. тамошобиноинам хе пур аст то як бигем оро додумаш шоколада чӣ хеле ки бисёри баъд ов кардам. Баъд гуфтам дарами кондитер ки мишок наиста гуфта зиёдиша полностью дар гирдош рехтам, лекин бамаза шуд. дар инҷа тамошобинони азиз, аз сари ҳамон питсам як дона нуни калони хушрӯи мулоима ки дигарам тайёр кардам. тамошобино, имрӯз фақат авоқотҳои дӯст медоштаи Мустафоро кардам. Питсаш кардам бо инам хали вермишел макарона отдельно сирх мекунӣ, қати зербак ранги ошбарин. бо и хелиш кардам. инам хеле авоқотҳоро нағз мекуна. ғайри ҳамин хелиё мехӯра авоқотҳоро ним ним кула ана ёра бигем аз души мехӯрада я лалия хурда мехеза. бинед чӣ хел вермишел ҷудо ҷудо якта омадагиай отдельно сирхакш кадагием. нишон додагием. иншоллоҳ бо дар ояндаам нишон метим барои подписчикои навум тарзи тайёр карданша агар желанияшон боша. нависам дар комментария. иншоллоҳ икарат ки тайёр кардам ай саршавиш нишон метим. як бисёри мон метонем, лекин бо бисёри мон мекунем хамир бар ин мешавад. лекин айма бинеда чӣ хел дами камера маълумае ки дона дона омадагиай. тамошобино, як кусока ки торта биридем. ана Фотима омадай шоколадакои болоша хурдай чӣ хеле ки дидестед. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. я обед бирда будем. ҳозир бигем ки қариб бегардишид. я даста неудобнее сдалали бигирам, нишон метси мулоим меша. аҷоибот мулоимак шудай тамошобино, беҳад бигем мулоимак шудай. я бинеда чӣ хел омадагиай. ҳамин хел хушрӯ омадай, мошаллоҳ. бинен чӣ хел коржикош питаться кардиян.
мазашам аҷоибот ба маза. Тамашни бо аҷоибе хачку ба мазаҳе. Ина қабатош 100% и коржик аю коржике ки ба миксери ба дастӣ мезадам ку фарқият дора. Чихеле ки и воздушни мулоимаки ковокак омадагия ворам хушрӯ меомадана и хеле бад намеомадан. Ира бинем ку копия магазиништагия. Чахе хушрӯ шудагия машоалло. Анаи 4 маскае ки мада блогер Фарзона Роикадагиай дӯсти беҳтарини маяй мо гап мезанем. На ҳар рӯз як бигем, да як моҳ як борам бигем хато намекунем. Аз ҳоли аҳволи якдигар бохабар мешавем. Анами маскаҳои Фарзона Роикадагиай ҳози ма якташа дарум мекунам, истифода мебарам. Якум бораи ма маска истифода мебарам. Маскара ай 18 сола мумкина уже дару кадан. Маска ягон кор намекуна, мақсад на маршина ҳавор мекуна, на доғои рӯра мегира, просто рӯра пӯсти рӯра мулоимак мекуна, рӯра свеж мекуна, увлажнят мекуна. Инам хеле мекуна. Ҳози ма якташа истифода мебарам, баъд результатша мегум. Боқимондаи тӯҳфаҳои Роикадагӣ Фарзонарам барои шумо навор мекунам. Азбаски ма дар рум бисёр креми молоко миёд кадагиём, ана меша ҳози истифода бурда результатша мегумтуна. Тамошобинони азиз, ҳамрӯз ай Новосибирск омаданда ба районмон омадем. Ҳар вақт ба мобайни қишлоқ раҳа калта мекардем. Шавҳарма гуфтум ба район бира заказом, чихеле ки гуфтум числаи ҳафтум, ҳамун числаи ҳафтум буд ай Новосибирск омаданам. Борома гирифтам, заказом ай Фаберлик омадан. ҳози як ҷоя ҳур мекунем. Ба инаи пакет иам чизои вай косметикаҳои Корея. Ира як блогер Фарзона барои ма Роикадагия ёрам ҳози ҳуи када як ҷоя мебинем. Аввал ай Фарзона бинем. Фарзона мада чӣ Роикадай? Хелаштаги буд рости гап Роикаданша через Тоҷикистон, ай Тоҷикистон ба Новосибирск омад. Бигем хелашид и мазор гузашта шидан раҳ ба раҳ омадестия. Да як шиносшон оварда да дасти янгам да Новосибирск дод. Ма рафта ай дасти янгам гирифта омадам бигем. И крем для лица лимонный. Ҳами хеле ҳуй кардам буша. Ҳами буш уже ҳами чувствовать мекунӣ ки бӯи лимон мекуна. ҳоли истифода набурдам. И косметикаҳои Корея ҳамааш мо шумо медонед, ҳама ҷода ай ҳама косметикаҳои рӯи ҷаҳон дар якум ҷо меиста. Инаш чӣ буд? Сиворотка ҳай чизе ҳаст. Хулоса ҳоли истифода барам. Иншоаллоҳ мегум ки иё чӣ будан. Баъд инаиш спрей барои мӯи сар ба фикрам. Иш спрей барои мӯи сар ҳамашда кореягӣ наистагия. Ман намедонам кореягия перевод надора. Ия перевод када хонда дидан дар кор. Баъд маскаҳо 4 намуд маска Роикадагӣ буд. Чихеле ки дар аввал нишонтон додум. Якташа уже ман истифода бурдум. Инаҳа вай ткановый мегана, ткановый маска. Ира ман уже даром кардам. Ира бояд ҳози партом. Просто гуфтум да навор нишонтим чихеле буд дадрунаш. Хулоса чихел баъди ҳами ошушенияи рӯ чихел. Вақте ки чистка лица кадагӣ будам, агар ба хотиртон бошад, анаму чистка лица баъдаш чихел ҳаво рӯ шамол мекаша, рӯ свежи мулоимак мешавад. Анаму хеле иш гули аъло, иш авокадо, иш инам хеле ширника. Инаи чизое ки Фарзонаҷон рӯй кард. ҳазор раҳмати калон Фарзонаҷон, миннатдорум аз замин то осмон. Просто падарка Роикадагия. бовар кунед тамошобино. Ана он чизое ки худам ай Фаберлик заказ кардам. Сковородка заказ кардам худамда.
сковородкаи калони баяй ваз бина ки хушрӯвак сковородкаша даруне. Фотима ёрдам дорад. Ина такша бина чӣ хушрӯвай. И худаш отдельно, крышкаш отдельно. Крышкаш не ки мода беҳад махсул шид. Крышкаша отдельно заказ кардам. Ҳам ҳаршам ай фаберликай. Ина даже фаберлик навистагиай. Да сковородкаш фаберлик навистаги несте чун. Просто инами биркаи танашда навистагиай халос. Ина коғазаки танашда фаберлик. кӯшиш кардистам ки ма коргари фаберлик бояд ма ҳама чизи фаберлика дошта бошам. Ира бинен чӣ хел сковородкаи ба зебак мошоллоҳ 3 размерша и ай ҳама размери калони калонуш буд. Иншоллоҳ у 2 размери дигашам заказ мекунам. ҳози вай заказ кардагиём. Фотима ҳуй накун. ҳози блендер заказ кардагиём 3500 да. Аввал биёя блендерам ма бинам мада хушрӯ маҳқул шава ба шумода рекомендоват мекунам. Блендерам ай фаберлик заказ кардагиём. Неки крышкаш аҷоибот иҷоша бина резинакай хушрӯвак. Яки духтари ма бояд мара ғам дода беста. Ай сковородка. Инаи духи ҷоли-ҷолие, ҷоли-ҷоли. Буш беҳад приятни. Ранги бӯи духиёе ки дар Тоҷикистон истифода мебурдум. Ай ҳаваё буш хушрӯвак. Бӯй када дидим шуна. 3 намуд рексона заказ кардам. Ҳами 3 намуда ай ҳар сеш ятая гирифтам. Аллакай ина чанд рӯз шид уже дар хонаҳан. Ҳамаша бӯй када дидим. Ки результатша шумода бугум 2 та спрей Фотима да заказ кардам. Барои мӯи сараш аксия рафтестай. Ҳози 6 рӯзи дига ҳава ҳастай. Кадомеда ки дар кор боша 2 та гире бо нархи арзона мебиёяд. нархҳои ҳамаи иё тамошобино дар каталог ҳастай. Дар ватсапи ма бинависе номерома дар рӯи экран мемонад. Каталога роитон мекунем будроен тамошо кунем. ҳамаш нархош ҳаст. скидка ҳатман айноми мо ҳастай. ҳама вақт скидкаи мо ҳастай. Барои ки мо коргарошем мо дар скидка ҳама вақт ҳастай. ай ин набор ай маркиза номаш. ай ин наборша заказ кардам. ина нигаҳаш кохи ғамтиша. инаи беҳад буш маҳқулум шид. гел для душаш қариб ҳамаи гелои фаберлика гирифтам. инаи собуношам аксия рафтестай. барои ҳамин қад собун заказ кардам ки барои шуморам нишон диҳам. дами момент собуноштам аксияи калони хушрӯ рафтестай. ба яктай дига бо гуфтам ки туш барои qosh сиёҳша заказ кардам. бо чӣ хеле ки апам сарзаш то хӯрда чи бо омада коричневый ҳои када. анака рексоноҳо тамошобино. ана ҳозир ман мегум результатоша. ман ай ҳастеш уже истифода бурдум. иш ай иш да зур. иш ай иш да зур. иш ай ҳарди иш да зур. якум ҷо, дуюм ҷо, сеюм ҷо. дамада мехе маҳқул шид. ҳар сеш бӯҳош аҷоибот. иш ай иш да хушрӯ, иш ай иш да хушрӯ. духи маркизаку ака бӯи нотакрор. буш медонед чӣ хеда чӣ монандаи тамошобино. буш я намуд сладка свежи бамаза. мада аҷоибот ҳамин маҳқул шид. ҳастай духиёе ки бо мада маҳқул намешава. ҳастай дар дурини коллексияи духиём. иншоалло ҳоли мегумтона нишон метимтона. лекин любители ҳар як духи. ана наздикак овардам. бӯи духи қати бӯи рексонаву бӯи ваёш гел для душаш ҳар сеш яхела запахшон. ҳамин хел хушрӯ.
ай ҳамин видео шумо дӯсташ дошта будам, гуфтам ҳоли комплектша иншоалло заказ мекунам. Ина заказ кардам омад. Не ки ҳозир да и заказе ки блендера заказ кардагим духи заказ накардам. Иншоалло ай каталоги наҳо я ҳафта пас каталоги наҳо меброя. Хай тамошобино, имрӯза закази ма бигем ҳами қашид. Неким аҷоибот ай тамошои сковородка сер накадеста. Беҳад хушрӯ вазбин чугунный. Нарх шуқа қиматам нестай. Да WhatsApp бинависен, да WhatsApp қатъи скидкаҳош мегумтона тамошобино. Ҳатман ай 2000 зиёд харид кунен, айнои ма шумода падарка ҳастай. Ҳатман падаркаи бигем аку як падаркаи калон не ҳатман хай як ё гел для душ ё як туш айнои ма ҳатман падарка ҳастай. Агар шумо ай 2000 заказ зиёд кунен. Лекин скидка ҳама вақт скидка ҳастай. Доставка 150 рубл, қиматаш 200 рублай. Ҳама шаҳрои Россия, шаҳрое ки дур дуранд, бо шаҳрои наздика кашида даже 100 рублай доставкаш. Доставка фақат мо тамоми шаҳрои Россия, тамоми шаҳрои Тоҷикистон мекунем. Пеш аз заказа кардан шумо пула меспорен. Мо чекша шумо да равона мекунем, кай мерасад, соатҳои корӣ, рӯзҳои корӣ, пунктвидачиҳои ҳамо фаберлики шаҳртона ҳамаша мегемтона. Бо ма монда намешам тамошобино. Ай шуморо кор да даъват кардам, ягон ҷои мушкилӣ надорад. Ҳамаи инами шумо фоидатона ёхи ҳамаи ҳами чизе ки ма заказ мекунам ай рӯи кори ма ҳай пули оилӣ ки ма ҳай ма ай худам пул вложит намекунам да ик кор, да кори фаберлик ҳичка пул вложит кардагӣ нест. Ай осонакай кор қин нест. Ай уҳдаи и кор ҳама меброя. Ҳамин интернет, инстаграм ҳама ҷора ки шумо медонен ақлтон мегира медроен, иншоалло иша метонен. Ягон ҷои мушкилиш нестай. Ма шумо регистратсия мекунам, кора заказ кардана ҳамаша шумо да ёд метиҳам. Зависид айхтона чанд қай ки кора тез ёд гирифтен, ҳамуқа шумо да зур мешава. Ма шумо да ёрдам мекунам, одам метиҳам. Ягон дилафканда нашаве. Ихе нестай ки як халта чизои фаберлика бигири хона ба хона бигарди. Ой ма ҳичкара намешиносам, дар шаҳри мо ҳичка нест. Як бор ай ма хулоса бурорен. Ма да инами гем дурин я лес зиндагӣ мекунам. Ма ки да бурдам, ё ягон кас да бурдам, ё ягон ҳамсояма регистратсия кардам. Ҳамаш через ҳами WhatsApp, YouTube, интернет, Instagram ай. Бо ма ҳамаи командам да ёрдам мекунам, шумо дам аз он ҷумла ёрдам мекунам. Барои ҳамин қадр ному фамилиятонам барои чи да уҷа мо мегем ному фамилия, сол моҳи таваллуд, рақамҳои телефон, да кадом шаҳр зиндагӣ мекунем шумо нависта роӣ мекунем, мо шумо регистратсия мекунем. И официални корай барои ки шумо дар оянда пули оилӣ ки фаберлика гирифта тонен. Ному фамилияву сол моҳи таваллуди шумо абсолютно да мо дар кор нест. Шумо медонед ки и фаберлик чанд солаҳо шид. одамо аллакай званияҳои беҳтарин да бромадестиянд. Як рӯз дерай. Барои ҳамин қадр марҳамат, да WhatsApp ма занг назанен, илтимос, видеозвонок накунен, звонок накунен. Просто як калима бинависен, сайда мо барои кор тамом ҷош да ман шумо да галасавоё мароӣ мекунам. ҳамаша мефаҳмонам. Бо чизера ки намепурсен, намефаҳмен мепурсен, ман шумо да ҷавоб метиҳам. Барои ҳамин қадр ман занги ҳеҷ кара намебардорам. хафа нашавен, барои ки ман кор мекунам. чанд қай ки кор мекунам ҳамқа фоидаша дидестам. Просто гап задан. Ман дами видеом ҳамаша гап мезанам, чӣ кор мекунам, чӣ кор намекунам, чӣ мепазам, чӣ хел намепазам, чӣ хел мепазам. ҳамаам да видеом ҳастай. Ман уже бигем ки экспертиза кардам да зангои яда одама бардоштам. ҳамо саволҳое ки ман да видеом ҳамаша гуфтагим ҳамура метиҳанд. шумо чанд солае, ай кадом шаҳре, чанд кӯдак доре, чанд қаши дар Новосибирск зиндагӣ мекунӣ, кай омаде, ай гиҷо забони русия ёд гирифте, паспорт доре надоре. ҳамин саволо ягон дигаргунӣ нест. ман занга мебардорам. ҳама ҳамин саволо дар ҳамо видеоҳои ман ҳаст. марҳамат бидурен, тамошо кунед, дар комментария бинависен, бо ҷавоботона дар видео мегирен. барои ҳамин қадр ман да ихе вигидния ки ҳав галасавой роӣ кунам ё бинависам, да галасавой роӣ кунам, ҷавоб битим да саволотон. барои ҳамин қадр ягон ҷои хафагариш нестай тамошобино. Так что ҳама ба пеш. марҳамат, биёен як ҷоя кор мекунем. обязательно ман шумода кӯмак мекунам, беёрдам намемонам. боз ҳам шуморо ба кори фаберлик даъват мекунам. хоҳиш мекунам бинависен, ман шумода обязательно мефаҳмонам.
барои маскаҳо дар фаберликам беҳад бисёранд. Иншоаллоҳ маскаҳои фарзонаро тамом кунам. Ай фаберлик бо сар кардани заказ кардана сар мекунам. Чанд қашид ҳамин таи чашкадаги будам маскара мада маҳқул шид. Анака ай фаберлик иншоаллоҳ дита сета ҳар як закази кадагим мешавад ама маска. Ина тамошобинони азиз, ҳама духиёи ма кадомеш ки шумо да маҳқулай ман намеха мекунам. Скриншот кунен, галочка монен, роӣ кунен, ман нархша шумо да гав мезанам. Ба инаира нагуфтам и гел для душ барои кӯдакҳоро заказ кардам. Гел для душ ба ҷои собун хушрӯй. И духи ҳози гуфтагӣ бӯи бамазаҳаки севи калони сирхак. Инаи духи мурмур ям духи зурай. Инаи ренатаи сирх, ренатаи савз, сирх сладкий, савз свежий, Валентин Юдашкин духи зурай, маркиза кати комплектш гирифтам. Бо инаи духи ям кимчи кофе буд, номашам хали буд. Ям духи зурай ба инаи духи дӯст медоштаи бо дӯст медоштам. Иша бисёр дӯст медорам бигем Аиша. Иншоаллоҳ ки ҳамаи комплектша заказ мекунам. Ба якта оинаи шкафдори фасон заказ мекунам. Дар дарунаш ҳамаша хушрӯ када мечинам. Коллексия мешавад, барое ки ман ай фаберлика дӯст доштам, барое ки ай фаберлик мада фоида ҳастае. Косметикаҳош качествени, хушрӯ, ҳамаи косметикаҳоша навистагие ки рӯ нафас мекаша. Тональный боша, вай креми рӯ боша, чизе ки боша тен боша мекунен, рӯтон нафас мекаша. Зарар надорад. Тиббӣ навистагие. Ҳар як косметикаи ҳами фаберликда ҳам хел навистагие.